ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд машинои нав рӯӣ кардем, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ночунин машинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама шумо медонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй кардем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. ва дар имза навор чӣ мушоҳида кардем, чӣ машин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори машинои фурӯшӣ. дӯстони азиз, астаи Opel Caravan бо нархи арзон срочно, астаи Lada Priora бо нархи арзон, гурзавои Gazelle, трактори фурӯшӣ комплект, Hyundai Starex, Toyota Corolla D, Toyota Corolla C. хоб ҳастай дӯстони азиз, Hyundai Porter ҳам ҳастай ва Opel Sedan ҳастай, Daewoo Nexia ҳастай, ВАЗ 2106, Toyota Camry D бо нархи арзон, Opel Vectra A бо нархи арзон, Mercedes C-ка ва машиное ки алишва машинаи акселератори Россия ҳастай, ҳамаша ба шумо пешкаш мекунем. ҳар як кадоми машинаатон ҳам гап мезанем, ҳар номерашон дар пони видео мемонем. обшим 14 та машини фурӯшӣ ва курси имза бошад 122 сомону 40 дирҳам соат лайкора мезанем ва мегзарем ба навори имза. марамат рафтем. мегзарем ба аввалин машини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастай дӯстон, ки срочно фурӯшӣ 16 000 сомон бо муомила дорад. соли бори 1995 ҳастай, ки сӯзишвориш газ бензина, мотори 1.6 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз ин мошин утул дорад, документош буд шудагӣ, балонош миёна, мошин хеле ки як даст гашта дӯстон, мошин соза мерава, фақат ки документш мекунед, тамом документош буд шудагӣ. нархи мошина мега 16 000 мега, бо муомилаи хуб мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзовод. дӯстони азиз, 16 000 сомон, 95 сол бо муомилаи хуб дорад. ин ҳами рақамҳо мегафони исофина, рақамҳо ҳам кор мекунам, дар рақамҳошон ватсап ҳам доранд. срочно дӯстони муомилаи хубуш мега дар назди капоти мошин. ай мошини салон нест дӯстони азиз, мошини кория дӯстони азиз. мошина рафта аст, пеш бинен, мошинча мега чотка 95 сол, хай нархаш арзанда. марама дигар маълумотои бештарша аз рақамҳои поёмда гирем. мегзарем ба дуюм машини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-Class C-ка, объёми 98 сол, тонировка, ҳуҷҷат, солона дӯстони азиз 50 000 сомон, 98 сол. Mercedes-Benz C-Class C-ка. соли бори 1998 ҳастай, ки сӯзишвориш газ бензина, гази Евро 4 ҳам дорад. объём мотораш 2 мақсад ки мотор мегад вагони мегад нав задагӣ, объём мотораш 2 мотор мега навай, коробка механика дӯстони азиз, ҳолаташ мегад беҳтарини бадай. дӯстони азиз, мошин 10 моҳи дига тонировка дорад, 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, утилизация кардагӣ аст, чашкаош мегад варид кардагӣ нестай, балонош мега 100% дӯстони азиз, хадавош мега кардагӣ як 70-80% ҳастай. пӯшидагӣ мегад умуман инчунин люкам дорад дӯстони азиз. мошин хеле фигураш ранги Америка тофтаста, мақсад бухтун дӯстони рафта аз беж мебинен, барое ки хеле метрош ранги Америка. обши дӯстони азиз, мошинча арзанда, ихе нархҳо дар редки меғалтад 50 000 сомон. рости гап ахирша гуфтага, не ки хай ягон одами соз боша, мега одаме ки мисол айраҳи дур бия бо ягон чӣ мегад мегзарем, яъне ки бисёр не ки арзон намешавад. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, мотор вагон, чашкош варид надорад, дискои соз заводской, краскаш мега тозак свеж, ягон ҷош краскаш хеле кор надорад, пӯшидагӣ ё ки лакаш сӯхтагӣ, хирошидагӣ мега надорад. мошинча мега тоза, ай мошин мега химода мега 80 боло галидага, не ки срочно мегад пул дакоса 98 сола дӯстони азиз, 50 000 сомон мондага ҳастанд, бо ягон сум муомила мешавад. 10 моҳ тонировка, 10 моҳ ҳуҷҷат, бо люк дорад дӯстони азиз, бо электропакет, хай мошин ҳамиқа мешавад. якумаш рақамҳои дастӣ 78 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои нашан дастӣ ватсап дорад дӯстони азиз, марамаи назар. обшим ҳар ду рақамошда ватсап дорад, ҳар ду рақамошам кор мекунад. мошин дар ноҳияи Ёвон, марама срочно занг занед. мегзарем ба сеюм машини фурӯшӣ. машини фурӯшии навбатӣ ҳастай дӯстон, грузовой Gazelle 40 000 сомонӣ бо муомилаи хуб дорад. соли бори 2008 сол ҳастай, ки сӯзишвориш газ бензина, коробкаш механикаи мошин мегад дӯстони азиз, нахадаи мошин мегад хеле ки як даст гашта, хай мошина ки мошини салон нест мегад, не ки арзанда нархша, бо муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 40 000 сомон, бо муомилаи хуби хуб дӯстони азиз дорад.
рақамҳои тисели соҳиб шумода аст шахсоне ки мехарен алиш мекунен чизе ки мехоҳен овиди мошини фаҳмидам дар рақамҳошон зани соҳиб одами хуб муомила дорад маҳаммаддӯстони азиз муомилаша мегӯяд дар назди капоти мошин хароб мегӯяд мошина мегӯяд омада аз пеш бинед марама мегзарем ба чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Toyota Corolla D свети сафед соли бори 2008 сол аст ки сӯзишвориш бензин мотори 6 литр коробка автомата мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстон аз мошин мегӯяд тонировка дорад ҳуҷҷа дорад утилизатсия гузаштаги балнош пачка дӯстон аз краскаш мегӯяд дӯстони азиз бад нест созаи камтар не ки мошин хеле кор дорад дӯстони азиз бухая рафта аз пеш бинен нархи мошина соҳибшон мондиян 69999 ҳамин хеле соҳибаш мондиян хай обшим 70000 сомон мешавад не ки ахирша мегӯяд бухая ки рафта аз пеш агар дилшон наёвен мумкин ягон сум арзон бекунад мошин дар пойтахт дӯстони азиз номрош ина бо падарка рақамҳои тисел шумода аст рақамҳои тисел ва рақамҳои ватсапшон фақат илтимос мегӯяд кам кардан харидоро беҳуда мегӯяд норанда ки фақат харидоро мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Caravan 18500 бо муомила дорад Opel Astra F дар кузофи Caravan светои бриз шампан дӯстони азиз соли бори 1996 сӯзишвориш бензин газ мотор 1.6 литр коробка механика хай мошин дӯстони азиз мошини корея хай светаш свети зуд мошини акихе бигӯем нархш арзанда не ки як кам кор дорад дӯстони азиз хоҳем мекунан хоҳен мошини корея 18500 сомон бо муомилаи хуб дорад ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ рақамҳошон мондагӣ аст рости гап соҳибшон бисёр маълумот додагӣ нестанд кадоме ки караван харад дӯстони азиз агар ки тоғритон бияд ина бо занг занед ай соҳибаш маълумот чакиред 18500 аст бо муомила дорад дӯстони азиз хоҳиш ки лайкора занед ва касоне то ки мошинои фурӯшӣ дорен хона дорен замин дорен квартира дорен чизе ки дорен барои реклама кардам дар ватсапи мо рӯйкунем мо реклама агар хоҳен рафта аз пеш сиёнка мекунем хоҳен дӯстони азиз сурат маълумотро дар мо рӯй кунем дар ватсапи мо реклама мекунем дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, Facebook дар ҳамаш реклама мекунем мегзарем ба шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон чӣ хеле ки шумо хоҳиш кардем дар комментария Lada Priora мошини молодёжни советский хай ҳоли бо ин мошино ҳоли хеле хизмат мекунам соли бори 2011 сол сӯзишвориш бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстони азиз мошин мегӯяд утилизатсия гузарондагӣ аст фақат ки документош буд свети сафед нархи мошин 12000 сомон муомилаи хуб дорад муомилааш дар назди капоти мошина ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён ина мардуми Қабодиён касоне ки дар наздики ки аз дурам бошен рафта мошина бе муомилааш мегӯяд дар назди капоти мошин мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон срочна Honda Staress мошини мусофиркаш бо нархи арзон бо савдо мешавад соли бори 2000 сол аст дӯстон ки сӯзишвори дизела коробкаш механикаи мошин мегӯяд нахадоа дӯстони азиз мошин мегӯяд мотор коробкаш намегӯяд дӯстони азиз ҳама чиз намегӯяд ҳамаш нав кадагия хоб хай ки мошин хай кор дорад бо мақсад ки аз пеш рафтахто мебинен аккумулятори нав ва нархи мошина мегӯяд 28 мегӯем бо мегӯяд арзон мекунем ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархи мошин 28000 сомон бо муомилаи хуб дӯстони дорад ва равад рақамҳо шумодаги аст мегафон шахсоне ки мехарем маҳрамат метавонед занг занед мегзарем ба ҳаштум трактори фурӯшӣ аст дӯстон ки трактори T40 бо нархи 35000 сомонӣ дӯстон аз трактори корея мегӯяд хеле ки як дастгашта хатиш мегӯяд бо мақсад ки прицеп яъне ки тилишкам дорад бо дӯстон аз ҳамаш аниқ кардам мегирен нарша мегӯяд 35000 мегӯем бо хай муомила мешавад дӯстон аз намедонам ки ҳардуша гуфта соҳибшон як чакта барои ки маълумотша соҳибшон рости гап пара нареса мумкин ҳардуш дар ҳамин нарх бошад мумкин якташ дар ҳамин нарх бошад дӯстон аз мегӯяд ҳардуш мегӯяд 100% аст мегӯяд яъне ки меравад мебияд кота пеш мебарад қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ яъне ки московский нархаш мегӯяд 35000 муомила дорад шахсоне ки ина гуфта будани хоҳиш доранд ина маҳрамат метавонед занг занед маълумотша гиред мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ мошини боркаш аст дӯстон ки Hyundai Porter 1 бо нархи 46000 сомон бо муомилаи хуб дорад соли бори 2002 сол аст ки сӯзишвориш дизелаи коробкаш механикаи сайзтари мошин мегӯяд нахадоа дӯстон аз мошин як дона сурат дошта соҳибшон пешкаш кардан бо агар шумо хоҳен агар дигар суратша шумо занг занед дар ватсаптон рӯӣ мекунам нархи мошина мегӯяд 46000 мегӯем бо савдо мекунем мошин қарор дорад дар территорияи дӯстони азиз Душанбе
нархи мошини 46 бо муомила доштае. Рақами мегафони Юсуф шумо дар каса шахсоне ки мехарин агар маълумот гирен оиди амин мошин марҳамат кунед занг занед. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон. Toyota Corolla D светои золотисти яъне ки зардак. соли 2006-2010 сол аст ки сӯзишвориш бензине мотори 1.6 литре коробка автоматай мошин мега нахадоe. дӯстон аз ин мошин мегад мақсад ки утилизатсия гузарондагӣ ҳастае. чухолакҳои нав монитор, андроид, задни камера, обшим, диска балони навне ки нашо документча гӯш гуфтагӣ нест, неки нархи мошин мегад 16000 сомон нархи ахир шая мехел соҳибшон қайд кардиам. ха агар дил шаёбе бо муомилаи хуб кунед қатишон агар мумкин ки ягон сум арзон кунанд. мошин мегад нахадоe 16000 сом мошин дар шаҳри Душанбе шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон 17000 сомон Opel Sedan. خب سال 2006-1992 هسته که سوژیفورش گاز بنزین موتور 1.6 لیتر коробка механика мошин мега нахадосе мошин сунад моторш як 1.6 трамблер буда мотор мақсад модул не трамблер хай бухтон мефамен 17000 сом мега бо муомилат сунад дошта мошин мега айқати утилизация гузаштаги аст як документор сунад бучтаги аст бухтон мефамен ки чашкош мега вари надорад хай 17000 сом сунад арзона бо ира муомила карда мешавад ай назди мошин ба телефон не. این ماشین قرار دارد در نویه وقتی شهری بختر 17000 سومون اگه چشکوش نگفتن وارد ندارد میگه صاحبشون با رفته ببینید معامله داشته مرامت کنین زنگ زنه سروچنا. میگذاریم با 12 ماشین فروشی. میگذاریم با 13 ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است دوستان تویوتا کمری د سروچنا فروشی. سال 2006-2010 سال است که سوژیفورش بنزین گازای موتورش 2.4 коробка автоматای ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. دوستان از این ماشین قرار دارد در شهر ترسوزاده یعنی ریگر نرخش میگه 72000 سومون باز معامله دارد. موتور و коробка کузов датчи حالت دوستان از این رفته از پیش که ببینید که با تلفن معلومات چه میگیرین. روزی که میگه سوزای که موتور و коробкаша بختون سون عزیز یا ببینید که انی خدا گیرین 72000 سوم ماشین در ریگر رقمشو موندگی است. شخصانی که میخرین مرا زنگ دوستان عزیز خیلی که به خاطر مهنت ما یه لایک به پولا زنید دوستان چی ماشینی که با شما در کار رستیگا در کامنتر نویسید ماشین گفتگیتون کوشش میکنیم که با شما در ویدیو پیشکش کنیم. میگذاریم با 14 ماشین فروشی واز 2106 با نرخ 5000 سومون با معامله خوب دوستان از دارد. سال 2006 میگه 1984 سوژیفورش بنزین موتور 1.3 коробка механика мошин мега нахадотон азиз акне ки сон мошин мега якон документ надора бучдаги машин хитон мекнен агар нахоин хабари запчаст шудан барен нархи мошин мега 50000 сом муомилаи хуби хуб сон дорад ин мошин қарор дорад сон дар территорияи хуҷанд обшим хоб моторш 03 мошин мега нахадовай мақсад савдои хуб дорад шахсоне ки барои запчаст шахсоне мехоин барои тайёр кардан марама маълумот чагирен ин бо давори музаимо то видео оянда.